салому алейкум бародаро, хуш омадед ба эфири навбатии мо. имрӯз мисли пештара гап мезанем дар бораи ҳаёти Барселона ва бозӣ чӣ гуна мегузара. Просто ақидаи худмонро дар бораи бозӣ гап мезанем. баъд агар бо хоҳиш дошта бошем баъди бозии Барселона ки тамом шид, бо метавонем эфир бикунем. гуфти гапҳо ҳасту Муҳаммад Гаиров. жда дорем ҳайати асосиро. то ҳолиам ҳайати асосӣ биромадагӣ нест. бароям ҳайати асосиро интизорем. ҳайати асосӣ ки биромад дар кин ҷамҷа мебурорумша. салому алейкум бародаро, салому алейкум. гапҳо бисёре дар бораи Барселона. одамое ки бигӯянд ки агар дар якиҷо тамошо кунем, пешакӣ мегӯмтонанд ки бозии Барселонаро метавонем аз чӣ тамошо кунем? аз Окоспорт нишон метиҳад. мумкин дар Сетантам нишон метиҳад. одамое ки дар тарафи Тоҷикистон ҷо қарор доранд, ай Сетантам мумкин ай варзишам нишон диҳад. бозиро дар Телеграм нишон дода намешавад бародаро. намешавад дар Телеграм нишон дода. агар ба ҷону дил мисли удафа голоша моментҳои асосиро худам дар Телеграм мепартом. съёмка мекунам, мепартом пешакӣ оперативно сразу ҷошда. ман хидмаи Окоспорт тамошо мекунам, оперативно ҳамаша соқ саломат мепартом, тамошо мекунем. дар бораи медонем ки дар ин бозӣ Балде иштирок намекуна, Иниго Мартинес иштирок намекуна, Маркос Алонсо ҷароҳат доранд, ҳама ё ҷароҳат доранд. Гави ҳам иштирок намекунад, ҷароҳат дорад. дирӯз бо Дина маълум шуд ки Серхи Роберто капитани даста низ ҷароҳат бардошта, 1-2 ҳафта ба Барселона кӯмак расонида наметавонад, ӯрам бозӣ намекунад. хайр дар бораи Рафиня худтон медонед. барои ҳамин мумкин ҳайати асосӣ ҳар хел шавад. Ямал по-любому дар ҳайати асосӣ мебурояд, неки гап дае ки Роберт Левандовскиро дар ҳайати асосӣ мемонад ё ки намемонад. барои ки ман як статья хонда будам. дар статья навистагӣ буд ки барои Хави бояд дар ҳайати асосӣ Рокера ҷо бута. барои ҳамин интизорем ки ё Роке мебурад дар ҳайати асосӣ ё ки Феликс ай тарафи чап буд, Ферран Торрес ҳамчун ҳамлагари асосӣ бозӣ мекунад, Ламин Ямал ай тарафи рост. ҳамиҷда интизорем. бародаро, одамое ки саволотро найдестем, дар описание ҳастай донат барои дастгирии канал, барои дастгирии мо ки мо ҳам ҳавасманд бошем, тез видеороликҳо бардорем, тез прямой эфир қатъи мухлисо чақчақ кунем. дастгирии шумо ба мо хеле муҳим ай. барои ҳамин дар описание ҳамин прямой эфир ҳастай донат. медонед саволотро наметиҳен, чансме ки зурто мераса ё ки чиз донат мекунед. барои дастгирии канал ай фақат. ё ки ина номерои Сбербанк. одамое ки як бор дига мегӯянд дар Россияем бародаро, метавонед аз Окоспорт тамошо кунед. Окоспорт ба плей бародаро, вай приложение скачат мекунед, Окоспорт тамошо мекунед. а так та намедонам дига якҷо тамошо мекунед. дар бораи киз гап занем. агар Серж Роберто гап задем, гуфтем ки 2 ҳафта наметавонад ба Барселона кӯмак расонад. дар бораи Алехандро Балде камакак гап мезанем. ин бародар гуфтеста ки донат чия? донат як намуди дастгирӣ барои одамое ки прямой эфир мегузаронанд, чақчақ мекунанд, вақтшона ҷудо мекунанд. бисёри чиза донат ҳастае ку барои дастгирии канал бародаро, барои ҳавасмандии мо. Алехандро Балде барои оператсия кардан, барои ҷароҳатчи оператсия кардан бояд қатъи Мендеш агенти худ бояд маслиҳат мекард. агентш агар иҷоза диҳад ба Финландия парвоз мекунад ва дар он ҷо ҷароҳат мекунад. вақте ки Алехандро Балде ҷароҳат ки кард, то охири мавсим ба Барселона мумкин ёрдам карда натавонад. барои ҳамин боз як бозингари ҳайати асосиро аз даст медиҳем. неки дар бозии пештара дар бораи ки гап зада будем ку дар бораи ҳамин Балде гап зада будем. баъд вақте ки дар замина Форд дуромад, ҳамчун леви зашита бозӣ кард, не ки вай худаш сагъира правошай
бозӣ аҷоибо гузашт. Мардак гӯри мара бозиш махқул шуд, не ки дар ин ҳайати асосӣ мумкин Канселоро бидуроранд ё ки Форта бидуроранд. Кансело ҳолиам 100% тайёр нестае ки дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. Барои ҳамин Форта интизор мешавем, ё ки Барселона се ҳимоятгари асосӣ бозӣ мекунад, 4 полузащитник ва 3 нападающий. Мумкин ҳамин хел бозӣ кунад. Так что то ҳозира состави асосиро интизорем. Состави асосӣ ки биромад, ба мебинем ки чӣ гапу чӣ хабарае. То ҳозира ки набиромада, ҳичи гуфтатон наметавонам бародар. Интизорем ки 3 минути дига монда, баъди 3 минут ҳайати асосӣ мебирояд. Бародар рост мегӯяд. Вар Матч ТВ ҳастае приложение дар телефонотон скачат кунед. Илтимос Вар Матч ТВ. Боз ман нишонтон метавонам чӣ хелияе Вар Матч ТВ. Бародаронам хеле наистагия Вар Матч ТВ. Вар Матч ТВ. ҳарфи М кардагия ба В сафед кардагия. Бидуроин ҳамҷа любой бозира нишон метавад. Любой бозира. Бародаро бепул беҳичи тамоша кунед дар телефонотон. Одамое ки дар Россия қарор доранд ё ки дар Тоҷикистон. Бародар мега ака сума партоем дар чӣ савол менависе? Ҳамунҷа дар описания чӣ дора? Описания дора? Дар ҳамун описания саволта менависи. Вақте ки ҳамун сума партия саволта менависи, ҳамун саволи ту дингас карда дар инҷа با овози баланд динг мегаву мебурояу акулача мекуна, саволи ту дар ҳамунҷа мебуроя. Ман саволи туро мехонам бародар, ҷавоб метавонам чени медонистагӣ ки ту қаноатманд бошай. бисёриҳо савол доданд ки Юрген Клоп чӣ мешавад? Юрген Клоп бародаро, ӯ эфирда вақте ки Юрген Клоп ҳоли дар бораи истеъфош нагуфтагӣ буд, дар ин бора ягон гапам набуд. Чиз гап рафта буд ки як бародар савол дода буд ки агар Хавиро бигиранд тренери Барселона кира мехоҳӣ бишава? Ман дар ҳамунҷа сразу гуфта будам ки единственне ки Барселонаро метавонад спасад кунад Юрген Клоп ай. Баъди 2 рӯз мефаҳмем ки уже Клоп ай Ливерпул мерава ва чӣ хеле ки дар интервю худаш гуфт ки ман дигар дар английски лига тренерӣ намекунам, барое ки Ливерпул дар дили ман ягон клуби англисиро дигар ман тренерӣ намекунам. Дар бораи дигар клубҳо гуфт ки ман 1 соли дигар дам мегирам. Не ки мо медонем ку дар футбол ҳар чӣ шуданаш мумкин дам нагира ва гуфти гапҳо пинҳонӣ нести ки Жоан Лапорта кайҳоз мехост ки даже пешаи Хави, вақте ки Хави таъин накарда буданд тренери Барселона, пешаи Хави уже маълум буд ки Жоан Лапорта хеле мехост ки Юрген Клопа ай Ливерпул бигирад дар Барселона монад. Не ки вақте ки Ливерпул дар буҳрон ғалтида буд, ҳамон вақта дар назар дорам. Барои ҳамин шанси зуре агар Хави ягон ҷоиза ба даст наёра, ман медонам проблемаи дастҳо зиёдам, проблемаи ҳайати асосӣ зиёдам. Бисёри бозингаро ҷароҳат бароштагани бозингарое ки ҳайати асосида ҳамавақт будан бозӣ мекарданд. Масалан Тер Штеген яке аз капитанҳои Барселона ки гаве ки дар центри поля роли асосиро бозӣ мекард ва Педри ам наво баргашт, вале 100% тайёр неста. Масалан Кансело дигар не ки ба ҳамаи проблемаҳо нигоҳ накарда Барселона гуфти гапо бозиш бозии қаноатмандкунанда нест. Мардак гӯрида агар дар як бозӣ масалан ба бозии Бетисда агар назар кунем, бозии беҳтарин гузарон, не ки чӣ хел бигем дар як сатҳ бозӣ намекунад ҳамавақт. Агар ин бозӣ зур бозӣ кунад, бозии дигари ҳамавақт бозиро меринанд. Ҳамаи шумо инро шоҳидем, медонед. Барои ҳамин барои Барселона стабилност даркорае ки як тренер биёяд ки фақат дар Барселона чӣ кунад, номаш чие, стабилност биёра ки дар ҳар як бозӣ як хел бозӣ кунад. Як хел нест ки дар як бозӣ зур бозӣ кунад, дар бозии дигар бозиро биринад. Так что интизорем.
ин бародар Фаромӯз Нумонович дар чӣ пулпартия, дар Сбербанк пулпартия ки саволтон ки фикратонро бозӣ чанд мешавад. Дар бораи агар бозии Виларреал Барселона суҳбат кунем, мо гуфтем дар ин бора камтар дертар меоем ки бародар ки савол дод, дар саволаш ҳатман ҷавоб гардондан дар кор. Ози 1 минут бистем бародаро. Ози айни замон Виларреалу дастаеро намемона ки барои Барселона чӣ бошада, штоби соперники сахт бошад, не ки дар Барселонаи ҳозира любой даста уже рақиби сарсахте. Агар дар бораи Виларреал гап занем, Виларреал айни замон дар ҷои 15 қарор дорад, дар ҷои 15 қарор дорад, 20 хол гирифтага. Ҳайати асосӣ биромад. Бозӣ фикр мекунам ки Барселона ғалаба мекуна бо 2 шот зиёд, барое ки баъди ана чиз блин гапам ёдам биромад. Ладно, баъд гапам ки омад мегум тонам. Баъди бозии Атлетик Билбао Барселона бояд бо рӯяи баланд и мағлубияташон паси сар гардона. Барои ман боварӣ дорам ки Барселона дар ин ҷо голборон мекунад кира Виларреала. Барои ман состави асосӣ биромада бародаро, ман состава дар рӯи экран монам, бо дальше гап мезанем. Аз 1 минут бародаро, ман состава дар рӯи экран монам, ва дальше чахчаха давом метиҳем. бародаро, вақте ки дона дроӣ мекунем, илтимос саволотонро битиҳем. Просто так дона дроӣ накунем. Ман якҷо медонам ки шумо чӣ савол метиҳем. Барои ман илтимос саволотонро битиҳем вақте ки дона дроӣ мекунем. хубтараш доната даҳамо описание ҳастай, да донат даҳамо описание ҳастай, описание да бидурен донат дроӣ кунед. Дар Сбербанк хубтараш агар кадоме бифаҳма доната, да донат дроӣ кунад. Хубтараш баъд саволотонро дар онҷа бисёр хуштутар нависта метавонем. Баъд дар инҷа дар рӯи экран дидинг мекунам, мебурад саволотон, ҳама дида метавонам, ҳама мехонам. Описания медонем описание чи охи. Всё, бародаро, ина ҳаята мондум. Дар бораи ҳаят камтарак гап мезанем. мега донат чия ҷанков тести. Бародар, мисли ҳар вақта Торреса бировардиан. Левандовскиро на бировардиан, Торреса бировардиан. Ман намедонам барои чӣ Торреса бировардиан. Дар ҳаяти чӣ мондагиан Торреса? ҳаяти асосӣ бародаро дар рӯи экран мондум. ҳозир мебироя. Мисли ҳар вақта Пеня дар дарвоза, Араухо, Кристенсен дар ҳимоя, Кунде, правый защитник, Форд, левый защитник. Чӣ хеле гуфтам, Кансело тайёр нест, барои ҳамин Фордта мондияд. Мумкин Форд то охира бозӣ накунад, Кансело аз дақиқаи 70 уже ба майдон барои ки смотря бозӣ чӣ хел мегузара, гап дар бозие бародаро. Ромеоро даровардиан, ман аҷоиб чӣ бар Ромеоро даровардиан, ман ҳайрон. ин бозӣ чӣ хел мегузара, уже ман сарам вайрон шид вақте ки Ромеоро дар ҳаяти асосӣ дидам. Гюндаган, Френки де Йонг, Левандовски. Чӣ ба Левандовскиро дар замина намемонад? Ферран Торреса дар замина мемонад. Нигоҳ накарда бо ки Ферран Торрес дар чанд бозии охир
хча ай тарафи зур нишон дадиста беҳтарин бозира. Хай Ямал да ягон савол надорам. Феликсам вақтои охир аз замина меброяо хча ба дараҷаи олӣ нишон метаҳад. Не ки чиба блин, чиба Левандовскира ҳама вақт дар ҳайати асосӣ мемонад. Вот меня в чём бесит, блин. Там, где Левандовский, там всегда проблема. Фаҳмидем, бародаро? Бечора Роки омада дар ҳаётиш Рокиро дар ҳаяти асосӣ намемонад, ё ки дар 70 ё дар 80. Дар 80 дуровардан ба чӣ мардак хча чӣ хел нишон метаҳад? Ай дақиқаҳои аввал будрор бачара хча нишон додан бигира. Бо майли ҳама гирифтиян Ромеро дуровардиян. Ҳамиқа проблема бас буд ки бо Ромеро дар опори мондения пиёдаи дигара. Алҳамдулиллаҳ, ҳақ хайрост. ҳазор раҳмат. ҳоли ҳаматон менависем ки саломат бошӣ. ҳазор раҳмат. бозӣ қин мегзара бародаро. Валерьянкара дар пешам тайёр муле. Алҳамдулиллаҳ. ишам ҳақ хайрост. бозӣ Реалия ба дарди сар мегзара. нигоҳ накарда ба о ки Виларреал проблемаи ҷиддӣ дора. бозӣ ганда безе мегзара. ман уже ҳаят дестам, уже зиқ шидестам. Ганда зиқ шидестам. Ба меган ки хавира бурорен, ё? Алҳамдулиллаҳ. Ичи гапай. Ичи гап шид. Ох, кадоми донадро икад. Кадом бародаре навист. Ох, бародар донадро икад. бародар Соибҷон наистай ки ака ҳами Барс ба фикри шумо дар Лигаи Чемпионот то куҷо рафтан метавонад? Бародар ба савол ҳамин хел ҷавоб метавом. Барселона айни ҳол қатъи Наполи боз дора. Наполи ҳам он қадар дар ҳолати соз нест. Наполи барои ҳами ба саволи ту ман хеле ҷавоб метавом бародар. Ба саволи ту ман хеле ҷавоб метавом ки Барселона агар дар бозии аввал Наполиро бибра, шансаш зиёдтаре барои биромадан ба якчорфиналда. Не ки агар набира якум бозӣ, ма дар бораи якум бозӣ гап зад. Фарқ надоро бозӣ дар Барселона мегзаро ки дар Наполи. Набра капаи Барселона сухтагия барое ки агар Наполи чӣ қадаре ки дар буҳрон ам боша ҳозир аст ки бозичиҳо пеш нарафтаиста боша, палибон барои Барселона рақиби сарсахтае. Не ки ман боварӣ дорам ки Наполиро мегзарад, не ки вобаста баъди Наполи дар Барселона ки меафта. Мумкин то полуфинала бирава. Ман боварӣ дорам ки то полуфинала мерава. Реально боварӣ дорам. Иншоаллоҳ то ба Наполи расидан бо хела бозингаро соз мешаванд. Мебинем ки чӣ гап мешавад. Уже Барселона палибон ягон трансфер намекунад дар зимистон, барое ки худаш дар ҳолати қарор дорад ки пул намеёбад. Барои ҳамин трансфер интизор намешавем. Дар ҳамин бозингарое ки дорем ҳамода гуфти гапҳо умед мебандем. Як кас наистае ки Левандовски таҷриба дорад. охир таҷрибаи Левандовскиро чота дар чанд бозӣ надидестем. Та агар ақл медошти як бор статистикаро нигоҳ кида ҳамон бозиҳо Левандовски чанд қа верхавои единоборства бурдагия, чанд қаша бридагия, чанд қаша боидагия. Рӯи гап назан охир бародар. Як хеле гап мезанем ки какта Левандовски таҷриба дорад. Левандовски соли пеш лучши бомбардир буд. Хай сезон алиш мешава, командаҳо обновляться мекунанд. Ин команда соли у сол командаҳо сус буданд. Ин сол командаҳо сахт шуда, Атлетико Мадрид сахт шуда, ҳама сахт шуда. Так што бародар ба бӯи Левандовски бигӯем ки Левандовски таҷриба дорад. Кай дар кадом бозие таҷрибаша нишон метиҳад. Бишнем дар ҳайати асосӣ дига ӯро монда. Барои чӣ агар Виктор Рокеро дар моҳи зимистон гирифтан овардан? Барои о ки Виктор Роке биё адаптатсияш хушрӯ бигзара то тобистона хича хушрӯш қатъи бозингарони Барселона муомилааш соша мутобиқ чизаш адаптатсияш дар бозии тикитака соз бигира. Не ки вақте ки бозингар дар тренировка қатъи дигарро бозӣ намекунад,
адаптация чӣ тугрӣ мегирад дар Ла Лига ки вақте ки қати сопернико аввали дақиқа бозӣ намекунад, хотя би як бор дар ягон бозӣ аввали дақиқа монанша ки бина ки ҳамун Виктор Роки на самом деле дақиқаи аввал чӣ хел бозӣ мекунад. Вақте ки ҳар дафъа дидестан ки Ферран Торрес бозиёш гузашта всё-таки Ферран Торреса буровардан бо Левандовски 24 соат дар ҳайати асосӣ. Ман просто хавера намефаҳмам. Может из-за того, что Левандовски пештара бомбардир, лучший бомбардир, ҳамчун истораи асосии Барселона, не ки охи блин истораи асосиро бисёр тренерҳо дили гирда мекунанд, дар замина мешинонанд. Так что барои ин кора кардан дили гирда дар кора. Дидесте ки бозии ави Левандовски нарафтесе чӣ ба дам бояд дам ба дам дар ҳайати асосӣ будра. Гуфти бародар ки хай таҷриба дора ку ту хаб ки мара мега ӯ таҷриба дора ку охи таҷриба дора. Таҷрибаша чӣ ба дар чанд бозӣ нишон одеста просто аки дар бозии пештара Атлетик Билбао да ки Зашини хато кард, просто поша мон ҳамхи опера балет вори поша бардошт ҳаму значит таҷрибаша мо ҳамиқа таҷриба дора. Бародари пеша як чиз нависта, илтимос аввал статистикаро бинен ку Левандовски дар ҳар як бозӣ чикор каиса чикора оценкаша бинед дар бозиҳо чӣ хела фаҳмидесе. барои ман пеши хутон ҳар гап нагем бародаро. ина бародар сои бо донат роӣ карда раҳмат ака бачаҳо дастгирӣ кунӣ акара. ҳазор раҳмат бародар. ина бардак дигаам бачаи дигаам азо ӯ як евраи дига роӣ карда ҳазор раҳмат барои дастгиритон. илтимос бародаро вақте ки як чизро менависен аввал нигоҳ кунед. ба ҷои ин хеле командо мо ин бародаро хучон уже дар чиз дар чат уже хучон ба хучон чақчақ дорад. Так что марам барои ё лозим нестам. состави Вильярреал состави нағзай, составш нормалия, состави ҳастай ки бояд ба Барселона рақобати арзанда нишон бидиҳад. бародар аноним ном шамо нест, аноним бародар акай Муҳаммад хавира гира Клопа биёра Барселона соз меша ба фикри ман. Тактики хави қасоз нест, ҳама вақт дастгирӣ мекунанд, канали видео навожда дорем. бародар ҳазор раҳмат барои дастгирит. морам ҳамон фикра дорем ки хавирам бигиранд, не ки то охири сезонам агарам хави места, барои ки чӣ хеле ки хабарҳо баромаданд Барселона ҳози пул надорад ки ҳам хавира уволид кунад. барои уволид дар ҳар як шартномаи тренерон аистага ки агар уволид шава ҳамин тренер ҳамин қадар миқдор тавонпулӣ дора наистага дар ҳар як контрактш. фаҳмидисти ҳамон қадар пулша мети бо барои тренери нава таъин кардан бо пул додан дар курай. барои Барселона ҳози ӯ қадар гуфти гапо пул надора ки дани момент ира сир кунаву Клопа бигира биёра ки Клоп ойликш чени ойлики ки намегира хави ойлики Клопо баландтара. барои ҳамин пеш аз и корора кардан бояд Лапорта кисаша як бор букава бина ку масъалаи кисаш чӣ хела. барои ҳамин гуфтаним бародаро ки хавира то охири сезон мебинем ки дар Ла Лига хотя би дар Лигаи Чемпионҳо хича нишон мета то охира мерава, хотя би то финала мебуроя. агар набуроя, агар ягон ҷоизаам набура по-любому хавира тобистон мегирам, барои ки и уже будагиай. ягон ҷоиза нагира и агар дамобайни ҳамин мавсим ягон кори то есть як ду бозии дигара бой бутана дар Лигаи Чемпионҳо сразу ай Наполи пара ира будон ки автоматики уже хавира мегирам. И будагиай. барои ҳамин хави уже креслаи таги кунаш ҷимидестай. ман составам мебинам уже зиқ мешам. Ромеоро мебинам, реально ман зиқ мешам. шуморо намедонам, ман реально зиқ мешам. азоунаистай. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ака як савол аймау берун
ай мавзӯъ берем. Агар тҷк полуфинал барои мо ба ҷоми ҷаҳон роҳ меёбем, бародар дар ин мавзӯъ мо қадар хуб намедонам реально да ҷоми осиё чӣ хеле тартиб дода яй ман иша намедонам бовар ка агар чикни бахшки дар савол ҷавоб дода наметавонам, барое ки ҷоми осиёе ки ҳаста ӯ қадар маълумоти пурра надорам ки кадом команда финал барояд ё кадом команда полуфинал барояд то дар ҷоми ҷаҳон автоматикӣ роҳ меёбад ё роҳ намеёбад. Ҳамин қаша ба фикрам медонам ки кадоми ҷоми осиёро бубра автоматикӣ ба фикрам ҳамирам садфоиза овер нестам ки ба фикрам ҷоми осиёда бояд буброяд. Ҷоми осиё мегӯям, ҷоми ҷаҳонда. Барои ҳамин ин чизода мавзӯъда о қадар ман соз нестам бародар. Кстати, пага Тоҷикистон боз дора, иншоалло ҳамакаса мухлисӣ мекунем. Иншоалло Барселона Аморати Муттаҳидаи Арабистоно мебара, барое ки ӯ саперники сахт нест ки Барселона ау битарса. Қатар ау дар камтар сахттар ане ки қати ҳамон Қатарам подсудит кардагиан Барселонаро мегӯям Тоҷикистона. Тоҷикистона бозиш бо Лубнон беҳтарин буд, не ки ду голша офсайд ҳисоб кардан, хай офсайд буд. Мо намегӯем набуда, не ки то як офсайдаш уже рекорди ҷаҳонӣ шудагия, барое ки 0 намедонам 10 миллиметр буд, чанқа буд, фиг знает. Короче ин бародаро дастгир ака дар бораи камбеки Месси чӣ гуфтаниен? Бародар, Месси камбек намекунам, барое ки Месси уже карьераи аврупоиша хотима бахшидагия. Бародар дар Сбербанк Пулпарте савол додае ки ака дар бораи камбеки Месси чӣ гуфтанием? Месси уже тамом, мумкин ягом вақте ки Кампнова мекушанд, Кампновинава мекушанд, мумкин Мессиро ҳамчун чиз меҳмон файрод кунанд, як тайм ба либоси бо пироҳани Барселона бозӣ кунанд, як тайми дигар ба пироҳани Интер Майами, агар бо дар Интер Майами монад то вақта. Барои ҳамин мумкин тамоми аму чизда омада бутун атакта уже Месси дигар намеояд, Месси дигар намеояд. ин бародарам Азизбек Бахтибек Шазор раҳмат барои дастгири Барселона ба пеш гуфтагиай. Барселона ба пеш. Хотиррасон мекунем ки соати Барселона соати 20:15 ба вақти Москва боз дора ва соати 22:15 ба вақти Тоҷикистон. Агар боз як проблемаи дигае ки агар Кансело дар ин бозӣ жолти картошка бигира, бозии дигариро пропускат мекунад, барое ки жолти картошка уже 4 5 бигира уже тамом. Ки бозии дигар мо қатъи Осасуна хито медонем ки команди сарсахта, нигоҳ накарда ба о ки ин мавсим чиза дар тахтхонаҳо қарор дорад. Тер Штеген бародар травма дорад. Тер Штеген то охири мавсим бозӣ намекунад, якҷо бозӣ мекунад. Шумо чӣ хел Барселонаро дастгирӣ мекунед ки намедонен Барселонаро дастгирӣ мекунед ки намедонен ки травма дорад, ки травма надорад. Бародаро, кадоме ки нестен дар телеграми Барсатиҷи, илтимос дар видеои ман ссилкаи телеграми Барсатиҷи мондагия, будурен дар телеграми Барсатиҷи обуна шавед, хабаро дар оҷа зуд мебарем, ҳамаи хабарои Барселона бо хабар мешавем гуфти гапо. фаҳмидем бародаро? салом ба ҳама. Реал боидест ака ба гуфти шумо бозӣ чанд охир мешавад. бисёре гуфтестанд ки Реал бой додеста. Ман даже Реала бозиша нигоҳ накардестам, даже ҳиссои бозиро надидистам бародаро. Реал 1-0 бой додеста. Ну агар чӣ хеле ки мо медонем бародаро, агар Реал довар ёрдам накунад, мумкин Реал бой битад. Агар довар ёрдам ки кард, будон ки Лас Палмас капаждуд мекунад. А так-то Лас Палмас хуб боз дора ку, нормальни боз дора. Бозиш нормальни рафтеста.
Ханс Флик наиста ки Ханс Флик агар Барселона биге ягон беҳбудӣ мешавад, не бародар. Ханс Флик дастаи таппа тайёра гирифт, тренерӣ кард. Фаҳмидӣ? Чӣ хел бигӯм? Уже Бавария худаш таппа тайёр буд вақте ки Ханс Флик омад. Фаҳмидӣ? Вақте ки чӣ хел бигӯм? Вақте ки Реал таппа тайёр буд, Зидан омад ко, ё ки вақте ки Барселона вақти Гвардиола уже Барселона ки вақти Гвардиола да буд метавонистан бе тренер бозӣ кунанд, барое ки уже даста тайёр буданд, уже тренер бояда лозим набуд. Ин хеле дастаҳо ҳастанд. Ханс Флик тренер мешед, Германияро пеш мебурд. Барселона да Ханс Флик намешавад. Единственный кто мешава и Клопай, ки Клоп омаданаш амри маҳолай. Хай боварӣ дорем ки хави дар Лигаи Чемпионҳо Барселона ғолиб мекунад ва умедворем ки дар Ла Лига ҷои дуюма ё ки якума мегирем. Чӣ, бозии Реала монем тамошо кунем? Бозии Реала монем тамошо кунем мегӣ? Ё ки намонем тамошо накунем? Бародарои ман, чӣ хеле баъди бозӣ бо прямой эфир бигзаронем ё ки нагзаронем дига? Бародаро ки нав диромадем, бародаро барои савол додан илтимос аписана да донатай. Донат медонем, саволоро метиҳем, чӣ қадаре ки хостед дастгирӣ мекунем барои дастгирӣ, барои пешрави канали Барса TG, штаби оянда видео соз шавад. Бародар саволи гудакӣ метиҳад ки Гю зура ё ки Левандовски? Конечно Левандовски зура охи. Гю ёше ҳоли ягон таҷриба надорад, не ки айни замон вақте ки бозии Левандовски нарафтестай, по-любому бояд ё Гю бидроя ё ки хатяби Левандовскиро бозӣ диди ки намерава бозӣ ҳам падалати Левандовски нарафтестай, ай 70 минут уже бирорш ки 20 минут я ҳамлагари дига бидроя, хатяби дар 10 минут гарм шавад, дар 10 минут дига ягон кори дига бикунад. Боз ман бозии ку Реала мон тамошо кунем, ку даоҷа чӣ гап рафтиста, ягон судя пудя ягон кор накардиста боша. Мо даиҷа одамо 1073 одаме бояд шоҳидӣ кунанд ки даиҷа Реал ҳалол боз мекунад ё ҳалол бозӣ намекунад. Биёд шӯхӣ мекунем дар бораи Реал гап намезанем дига. Аноним нароӣ карда панҷу ака хави девона боша ё галдир, ин чӣ намуди состав? Морам дар бародар дар ин состав дидем, ҳайрон шудем вақте ки Ромеоро дар ҳайати асосӣ дидем. Барои ҳамин ман намедонам хави дар калаш чӣ фикре. Мумкин Ромео дар ин бозӣ хича нишон буд, мо ҳечи гуфта наметавонем, мо пешгӯӣ карда наметавонем, барое ки ранги мумкин аввалои масъулият чӣ хел Ромео бозӣ кард, мумкин ҳозир ҳам хеле баъди ин қадар заминаҳо свежие, мумкин дурораша бозии беҳтарин нишон диҳад. Ира мо ҳечи гуфта наметавонем, не ки то што ҳозир дуровардаиша манам дар ҳайронам. Аноним савол додаиста бародар даже номшана наиста. Салом, агар Барса Лигаи Чемпионҳо гира, ягон бозингари Барса туби тиллоиро мегира ё ки не, агар Холланд қати Мбаппе голи бисёрам бизанад? Фикр мекунам дани момент Барселона агар Лигаи Чемпионҳоро бигира, шанси чира гирифтан надорад, туби тиллоӣ гирифтан надорад. Агар ягон кас то дар Лигаи Чемпионҳо худша хушро нишон будия. Масалан, кира бигем? Левандовски уже по-любому наметавона, мумкин Ферран Торреса мумкин мегирем, да? Ферран Торреса мегирем, агар хича хушро нишон буда дар ҳамин боқимонда мавсим Ферран Торрес гол бизана, корбор бисёр шава, короче дар Лигаи Чемпионҳо Барселонаро пеш бара, камбек бикуна, мумкин ягон сенсатсия куна, баъд бо еврое ку бо дар пеш евро гуфтани гапай бародар, агар дар евро Испания чемпион шак бо дар уҷа хича нишон буда, мумкин шанс дошта боша, мумкин не уже 100% метавонам бигам ки Ферран Торрес чиз номшия сазовори туби тиллоӣ мешавад, не ки дар иҷа 109, барое ки дар иҷа Ҷуд Беллингем гуфтани гапай, агар Барселона Лигаи Чемпионҳоро бира, дар Ла Лига чорум ҷоро бигирад, Реал Мадрид Ла Лигаро бибира, Ҷуд Беллингем дар Англия пеш бара Англия дар евро 2024, ҳар чӣ шуданаш мумкин. Иҷа гуфта намешавад. Ин сезон чӣ хеле ки дар видеои Муҳаммад Гайров гуфтам,
фаворити асосии дани момент киай? Ҷуд Беллингем ай. Баъд Мбаппе меравад, баъд Холланд меравад, баъд уже Харри Кейн меравад, барои ки Бавариям сахт рафтасе. Сои бародар саволе ки ака Рокера намедонам ба ҷои Левандовски. Мора маъмулан ай саҳрай гап задистем ки барои чи Рокера намедонан ай аввали дақиқаҳо бозӣ кунад, хича бисанҷада, баъд мумкин то 60-70 Роке бозӣ кунад, баъд охири бозида бигиран бидуроран кира Левандовскира. Не ки хавира дидести ки ҳатто Ферран Торреса ай чиз гирифта, ай ҳайати асосӣ гирифта, Левандовскира нагирифт. Мо Левандовски бозӣ кунад. Ман намегӯям ки Левандовски бозингари бад ай, просто бозиш нагзаштасе. Мумкин дар ҳамин бозӣ Левандовски ҳозир бигира хетрик кунад. Мумкин барои он хавиро мондааст ки Левандовски голша биёба, хича пайдо кунад ва формаи беҳтарини мавсими гузашташа ёба. Мумкин хави ҳамин чиз фикр карда бошад ки ҳамин барои Левандовски гол нарасидааст, барои ҳамин агар гол бизана дар худаш уже бовариро ҳосил мекунад, бо якбора бозиш зуд меравад. Мумкин хави ҳамин фикрро дошта бошад. Мумкин хави дили гирда накунад ки Левандовскиро бигирад. Ман намедонам дар дили хави чие охир ношигири сари сиёш ранги бозӣ кира ма гуфта мемонам, бозии Реала гуфта мемонам, тамошо мекунем. Барои ҳамин ма бародаро гуфта наметавонам дар дили хави чие. Ман против Левандовски нест, ман против оне ки просто Ламин Ямала истифода намебарам, ман против ҳамоем ки Ламин Ямала мегӯям. Виктор Рокера истифода намебарам ёки Маргуира истифода намебарам ба праги ки барои ман против ҳамем ки хай диде ки бозии ҳамин нагузаштаест, 70 дақиқа задест, ягом единабор сара нагирифтест, хай ҳам саграра бурори шохи дидест ки бозиш нарафтест. И хеле бозингаро бисёре дар ҳар як команда ҳаста ки мезанам бозиш намегзара, охир ба заминаш мекунад. Ин хеле ки то охира бояд ӯро биқапам. Ёки шумо розӣ нестем бародаро? Ина уже Реал Мадрид гол зад. Винисиус гол зад 1-1. Так что ҳозир бозӣ девонагӣ мегзара ё. Реал гол зад. ҳай ман чиба мемонам? ҳай ман мондум Реал гол зад. ҳай прямой эфира мондум Реал гол зад. Ладно. Ой. Таваккал шон ба Худо. Мо ниё бозӣ карда мегирам, мо чақчақаи худмонро мекунем. дар бораи Виктор Роке бояд беқия дига суҳбат кунем. Виктор Рокера барои чи мо январ фаёрат кардам, чӣ хеле ки дар аввали прямои эфир гуфта будам, барои ки Виктор Роке бояд мутобиқшавиш дар Барса, дар Испания, дар чемпионати нав, Ла Лига, дар командаи нав, дар гуфтигапо схемаи нав, тактикаи нав, барои ҳамин мо январ фаёраш кардам ки соз бошад. Не ки мо январ фаёраш кардам, не ки дар ягон бозӣ раҳаш наметавонад. Ҳо яду бозида дроварда моменташа истифода бурда натавонистна, не ки хай Роберт Левандовски чанд момент истифода бурда натавонист, ёки ҳамун Ферран Торрес чӣ хеле чанд момент мешавад ки истифода бурда наметавонад. Масалан Ламин Ямал дар бозии Атлетик Билбао дар ҷоми Испания 2 моменти садфоизаро гирифт, ҷазир кард. Не ки ёра ҳичи намегам ку. Всякое бывает. Фаҳмидӣ? И бозия, и спорта, ҳар кор жиданаш мумкин аст. Бародар як борга хотиррасон мекунем ки кадоми дастгирӣ кардани кадоми савол дора дар описани прямой эфир чизай донатай донат будои номтона бинависен, описиянада номтона бинависен, саволотона бинависен, роӣ кунем, ма иҷа саволи шуморо мехонем, ҷавоб мегардонем, штаби прямой эфир зиқ нагзара. Интер Майами бозиша мезанам ва шанс дорам, мега Интер Майами бозиш қати аввал Ал-Ҳилол, баъд 1 феврал қати Ал-Наср. Но аки Интер Майами ду бозии дӯстона гузаронд, якча бой дод ба фикрим, якча ничия кард. Ҳамин хел буд? Буд ҳамин хел. Ман намедонам бозӣ чӣ хел бозӣ мекунад. Так что Интер Майамиро гуфта намедонам ки дар бозии Ал-Наср мебара ё ки намебара.
ҳар кас дар фикри худаш. худо бигӯян ки бозии Барселона хуб бигзарад. бародарои азиз, ман нигоҳ мекунам Ромеоро дар состав уже сарам дард мекунад. чӣ ба Педри несте дар состав? Бародар Шеҳрзод савол мекард. морам ҳайронем охи Педри дар замина мумкин ӯ дафъа 100% тайёр набуд. дар ҷоми Испания 120 дақиқа бозӣ кард. мумкин бефара шида боша, барое ки ӯ дар 120 дақиқа уже тайёр набуд ки бозӣ кунад. барои ҳамин Ромеоро даровардан ки Педри дам бигирад. мумкин бозӣ безеб кирава Педри дар дим тайм медирояд. барои мебинем. акай Муҳаммад, дар видеотон гуфтем ку состав ҳама травма доранд ки бо мешава вақте ки ай результатшон гап мезанем. ман саволта нафаҳмидам бародар. савола рӯшантар фаҳмон. салом, чӣ хел донат роӣ кунем? бародар, ҳамин описания видео дора, ҳамо ссилкаро биҷихем поёнда, ссилка мебурояд на Instagram, ҳамҷа ки барои донат медурои ҳамҷа бародар ссилкаро медурои автоматики медурои уже. саволтона менависен, номтона менависен, тапас саволтон дар инҷа мебурояд. дин када акулача. Вау! Мега Барселона ба пеш. Савола бухон Муҳаммад ки ҷа саволи девона аст ки омадагия. Саволора хондан дар кора. Сандро кози Лас Палмас яке гол мезанад. Руи Лас Палмас ё. ака мега ябур нишонте чихе ба донат карда меша. охма нишон дода чихе бикунам та. ин овози ма шуморо нишон метам бародаро. ина бародаро, ман намедонам тофтесте на тофтесте, барои ки ман дар иҷа надистам, воз ман иҷа медром мебинам. Инамера диден? Инамера диден? Ин прямой эфир диден? Прямой эфир. Инира X мекунен. Ин иҷа описание дин ишо медроен. Ин иҷа на Instagram бародаро, барои савол додан дон над ҳамин ссилка қати медроен. ина Google медроен автоматики ин иҷа бародар инҷа ваши имя гуфтагиай тап ном та менависи, номуд мебурояд. баъд иҷа ҳам чансми ки бухоҳӣ рӯӣ кардан. баъд иҷа савол та менависи, отправить мекунӣ бародар. на карта мебурояд, карта туғри мекунӣ м ина савол ини мехе отправить мекунӣ. инҷа виза мебурояд, ҳама чиз визаро интихоб мекунӣ, мастеркарда чия тамом эмайл та менависи, отправить мекунӣ, тамом визаро пур мекунӣ. И всё, ягон ҷои қиндӣ надора бародар. Ягон ҷои қиндӣ надора. Акӯ бо камера насоз кардам. Умедворам ки фаҳмидем бародаро. Ака мега ябур нишон ягон ҷои қиндӣ надора. Акӯ бо камера насоз кардам. Умедворам ки дидем. ака Фати чӣ мешавад? Чӣ фикр дорем? Фати бародар травма дорад, навбат дар чӣ баргаштаги маҳоли тобистон. намедонам ки дар бораи Фати чӣ гап мешавад. барое ки Фати бояд Фатиро аренда роӣ кардан ки бояд Фати хича нишон медиҳад дар Брайтон. ҳатто шуто дар Фати ҷуя травма гирифта ним соли дига бозӣ намекунад. ин маънои онро надорад ки Фати ана меяд дарши дар Барселона бозӣ мекунад. камерачаи нав гирифтем. ирӯз 1 соат туғриш кардем. барое ки бисёриҳо гуфтанд ки камераи ноутбукат чизай качестваш безебай. хай барои мухлисон мо ҳамаи кора мекунем. мо хештаи моро хушрӯ бинанд, хушрӯ фаҳманд. барои ҳамин бародаро ҳамаш барои шумо.
чӣ коре ки мекунем намекунем ҳамаш барои шумо бародарон. Сейчас. Чо бозира медонед якҷо тамошо кинем бародарон. Ай вар матч дар приложение медонем скачат мекунем вар матча ё ки просто дар ҳамон интернет бизанем ки скачат вар матч, приложение вар матч медонем скачат мекунем любой бозира бе ягон мушкилӣ тамошо мекунем. фаҳмидем бародарон, бе ягон мушкилӣ. оз бе ман микрофон асос кунам, бахш ки микрофон хишхиш мекунам. Нашод клуб уже ма гап задам бародаро. Нашод клуб ма уже гап задам, хеле шид гап задагим нашод клуб. Хеле шид мо нашод клуб гап задагим. барами прямой эфир айсар тамошо кунем, мефаҳмем ки нашод клуб чӣ гапай. Ай чанд солаги мо балешки Барселона бародар вақте ки Ривалдо бозингара бишноси будани соли 2002 охирон сезонаш буд дар 2002. ай ҳамон вақта Ривалдо дар Барселона ки буд, ай ҳамон вақт ман мухлиси Барселонаем. Чанд сола будам агӯё? 94 5 6 7 8 9 10 11 12 сола будам. Ман 12 сола будам ки уже мухлиси Барселона будам. ҳозир уже таги 29. мерамед на ба хотири Месси, на ба хотири дига бозингар, ба хотире ки Ривалдо вақте ки ба ёд дошта бошад одамои мумкин аҷа шумо ҳаматон таваллудатон уже 2000 боло бошад. мерамед вақте ки мо тамошо мекардем, вақт Бразилия зур буд, Роналдо зубастик, Роналдино, Ривалдо будан, Эмерсон ё дида вақте ки дар пеши двор бозӣ мекардем, кӯча ба кӯча бозӣ мекардем, ҳайрати мо лақаб доштем. ба лақаб ма ки дар Ривалдо буд, Ривалдоро суратоша доштем, ҳатто футболкаша ай Барселона харидаги будем доштем. чиз ё ки хитмо менавистем, просто дар қафои футболкамо Ривалдо рақами 10 менавистем. ҳамон вақте дига дар Барселона дил баста будам. баъд ҳамон вақте ки дар Барселона у вақт ҳака бозиҳои Барселона редка тамошо карда мешида, гӯё тамошо карда намешид, бигем хато намекунем, барое ки бозиҳои Барселонаро нишон намедодам. Интернетам уқа набуд. Гапа ҳақ шуда. Уже баъд ай соле уже вақте ки Гвардиолский уже буромада соли 2009 уже ҳамон вақт дига уже тамошо карда мешид. ин бародар хисрав наистай. Акай Муҳаммад, ба фикри шумо дар момент кадом бозингари Барса беҳтаре? Дани момент бародар бозингари беҳтарини Барселона фикр мекунам ягон кас. Ну чӣ хел бигем, як-ду бозӣ як Ферран Торес зур боз мекунад, чӣ хеле ки дар мавсими уже нав гузаштагӣ чӣ хел Жоао Феликс боз мекард, зур буд. чӣ хел бигем, несте бозингаре ки стабилна зур бошада. барои ҳамин реально ин габи фикри ақидаи мае ки реально ягон бозингаре несте ки ноштаби. наомадай значит. барои ин бародар дани момент гуфта наметавонам кадом бозингар чиз дар Барселона беҳтара, барое ки ягонташ стабилӣ нестанд. ҳатто гуфта наметавонам ки Араухо беҳтарин, барое ки Араухо реально последнее время тупит кардистай.
гузашта гузашта ранги стена нест, ранги соли гузашта. Кира ина фикр кин ихтом банависин дар комментария. Кира метонем ки беҳтарин бигем. Ҳа? Гави ки беҳтарин ки буд травма дора, намегем ки дар ҳаят нест, дар чанд боз нест гави. Мо намедонем ки гави чӣ хел боз мекард. Ана дани момент дар ҳамаи бозиҳо Ламин Ямал беҳтарине, барои ки Ламин Ямал ҳам чиз атакара поддерживать мекунад, момент создавать мекунад, ҳичам иногда гол мезанад, иногда, несмотря на то, что у бози ду моменти садфоизара ай даст дод. Дани момент Ламин Ямал қати Ферран Торрес созанд. Не ки оянда чига мешавад ду-се бози, ира мо намедонем, барои ки мо чӣ хеле гуфтастем, стабилност дар команда намераса бародаро. Стабилност нест дар команда. Барои мо гуфта наметонем ки чӣ гап мешава. дар ин момент ки пул ки нестай, ҳам хеле бозингароро Лапорта харида метавонад, ки бозингарои меояд ки агенти озод шудаги, ки бозингарои ки дигар дар ҳаяташон, дар ҳаяти асосии дастуршон дар кор нестанд. Барои мо ҳечи гуфта наметавонем бародар. Саволтира нишон дондагим бародар медонед. охир мега брат Хавиро бигирем, Барселона пешина мешава. Бага Лобой каса бигирем ки Барселона пешина намешава. Барои Барселона пешина тики-така алиш кан дар кора. Трансфер кан дар кора бародар, пул дар кора барои ҳар як бозингари нормали. Фаҳмиди Барселона ҳатто қати командаҳои миёнаҳоли Премьер Лига Англия даже мубориза бурда наметавонад барои як бозингара бихарад, барои ки пул надора. Иқе ки Барселона ном дора, ин маъноеро надора ки ҳамаи бозингаро меяд бепул дар Барселона бозӣ мекунад. Ин хеле гап дигар нестай. Барои бозингарои беҳтарин овардан, барои ки команда сахттар шавад, пул лозим, трансфер кан дар кора. Целая нация припала к телевизору. Главный талант турецкого футбола. Вместе с Чуамени. Вице-чемпионом мира. Чуамени меняет Камавингу. Бози Реала тамошодам 1-1 рафтаст. 80 дақиқа. Так что бародаро мебинем ки Реал ико мебра ё немебра. Любой каса биёранд дани момент агар Барселона молиявиша соз накунад, ягон тренер Барселона пеш бурда наметавонад. Мумкин клуб бутонад, барои ки клуб дар вақте ки ки омад Ливерпул омад, уқад хароҷоте накард, ки клуб тонис ай ҳамаи бозингаро биҷафа ҳаяти беҳтарин бисозад. Ман ав сезон гуфта будам ки меоя метона. Короче, ами хемегене ки пас накард. Барои ҳамин бародаро клуб метавонад, не ки барои клуб овардан фун дар кора. Ина бародар гуфтаест ки Абамянг зуб буд. Реально Абамянг зуб буд. Реально Абамянг беҳтарин буд. Даже бигем хато намекунем. Абамянг реально беҳтарин буд. Ман намедонам барои чи Абамянгро барои 2 сум пул шуда сарш додам. Барои ки Абамянг ин сезон реально ёрдам мекард. Чӣ хеле ки дар Марсел дани момент Абамянг бозӣ мекунад, дар Лигаи Европа ҳам чӣ хел Марсел бозӣ мекард. Абамянг доҷа хетрик, дубл голош данг рафтаст. Иногда корое ки Барселона мекунад, мо дар ҳайрат мемонем, не ки мо ҳеч кор карда наметавонем. Мо фақат мухлисем, айдаст мо фақат дастгирӣ меояд тамом. Дигар айдаст мо ҳечи намеояд. ҳечи гуфтам наметавонем. Свет мурд, свети мардум мурд, мардум бозӣ тамошо карда наметавонад. Бародаро барои бозии Барселонаро тамошо кардан медонем ки ҷо будро ино. Вар чӣ буд? Матч-тв буд? Чӣ хеле буд? Матч вара чӣ хеле блин, ам хеле короче скачат мекунед.
аёд бирон названаш ёки одамое ки бихоҳанд ки сари вақт фаҳмин илтимос дар описаниеи видеои ма барсатиҷӣ ҳастай чи ссилкаи барсатиҷи телеграм ҳастай бародаро будроен тамошо кунед подписатсия кунед дар оҷа ма сари вақт голоро моменторо мегирем мепартам буда оҷа чахчаҳ мекунем хабароем буря ака мегуфтӣ ки дар бозии муқобили наполи травмадоро киҳо омода мешаванд ози дани момент дар ин бора ма ҷавоби тура гардонда наметавонам барое ки маълумот нест то вақта хела вақта гуфти гапо то вақта хела вақта барои ҳамин пеша чиз ҳама вақт чиз мебурорем пеш аз бозиҳои лигаи чемпионот Реал Мадрид гол зад ту чуаменира дроварда Реал Мадрид гол зад 2-1 Реал характер дора Реал мебирад хай чӯ кунем 2-1 Лас Палмас боиди исай Реал на характери агар то охири бозирам хеле бираванд то охири чемпионатам хеле на характер бираванд значит Реал Мадрид чемпиониро мегира барое ки Жирона куни чӣ надорад куни то охири мавсима рақобат бурда надорад так что Реал беасечка зада рафтистай бой мета мезана мебирад бой мета мезана мебирад ма чӣ хел футбола нишон метавам футбол ҷида ва телефон рафтистай мега свето марда наметонӣ гирем кунӣ пага зато барои футболи тоҷикистон светоро намекушанд барои футболи тоҷикистон свето гирон нестам бардоро барои савол донан написана медуроем донат мекунем саволоро менависем дарши корборо пеш мебарем телеграм аёд набуроем дар телеграм дорем подписатсия кунем бародаро телеграми барсатиҷӣ дар оҷа гапча бисёр мешавад дар вақти бозиам баъди бозиам так что одамое ки дар телеграм подписатсия кардагӣ нестиям будуроен подписатсия кунед Лас Палмас ма это бовар доштам тренери Лас Палмаса медонӣ кия ана соли гузаштат Барса бера Пименто меган ку Барса бера тренерӣ мекард баба қар ғазаб хис рафт ку гуфта мара тренери асосӣ намондем ба вақте ки киро овардан ку вақте ки хавиро овардан қакада рафт вуродиви зур боз мекардану хай реал ман ҳамин Ромеоро мебинам дар состав мотиватсия бозибин нол мешавад наметавонам бозира боз ҳамин шумо ҳамин дар кадом прямой эфир кадом бозингарро танқид кунем гӯем ки хеле ҳамон бозингар зур боз мекунад ҳол нигоҳ кун ҳамин бозида бовар кам Ромео зур боз мекунад ҳама каса Ромео мегем фаҳмиди ҳамин кадом бозида мо кадом бозингарро танқид кунем дар прямой эфир ҳамон бозингар чӣ хеле ки гапои моро мефаҳмад мухлисо қади шумо подписчико ҳамон бозиро зур мекунам хаста набоша ка ҳар вақт тамошо мекунем як хабари нав мегирем дар бораи Барса ҳазор аҳмад мо ба дастгирии шумо мухлисо зиндаем бо дастгирии шумо мо каналоро пеш мебарем ҳамин шумо ҳасте ки канало вуҷуд дорад шумо ки набошед якҷо канал вуҷуд дорад барои ҳамин дастгирии шумо пешравии мо ҳама вақт мо ҳам барои шумо меҳнат мекунем ҳамин ки хеле шумо меҳнатҳои моро қадр кунед вақте ки бозиҳои Барселона намеравад конечно ҳама дигар Люк де Йонга ба ёд меоранд ки дар бозиҳое ки Барселона бозиш пеш намерафт Люк де Йонга мебироварданд навис шапак сар мешид вай уже Люк де Йонг дар вақти Роналд Куман буд не ки нигоҳ накарда ба ин реально Люк де Йонг дар ПСВ зур бозӣ кард ПСВ дар лигаи чемпионот ҳайвонӣ бозӣ кард дар чемпионати Нидерландия зури бад рафтисад яке аз капитани асосӣ уже Люк де Йонг так что Люк де Йонг бигем ки бомбардира хато намекунем бозиёш нормальнее
просто Люк де Йонг ам хеле бозингаре буд ки просто стили Барселона ро тугri намегирифт. Агар любой команда да биги Люк де Йонг амон, Люк де Йонг беҳтарин бозӣ мекунад. Просто бозингарои дуроз мо ба бозингарои дуроз омӯхта нестем бозӣ кунем. барое ки Барселона тики-така заминакӣ бозӣ мекунад. Не ки ҳозир ба Барселона 3-4 сола охир дига нигоҳ кунӣ, Барселона тики-такаши чӣ намонда. Манам медонам Барселона контратакаша гум кардагия. Барселона контратака надорад. Вақте ки контратака мешавад, Левандовски тупа мехапад, дигар бо абаҷои тупа пеш барад, тупа қафо мебарад. Инагда сарои ма дуд мекунад. Хай чӣ кор мекунем дигар? Тоқат мекунем, сабр мегӯем. Аллоҳ сабр гуфта. бародарои хеле смайликҳои гизала рӯй накунед. Ма дар инҷа смсҳои шуморо ҳамаша дида наметавонам. Ма дар инҷа чақчақ дорам. Барои шумо смси шуморо мо бинед, дар инҷа донат мондагием ки хеле динг-динг овоз меброяд. Дар писани доната ма шумо нишон додам. Динг-динг овоз меброяд. Ман мефаҳмам ки одам савол додагия, медонам саволашо мехонам. Инҷа ҳама савол додиста. Саволи ҳар як каса мехонам, як кас намехонам, як кас хафа мешавад. Чӣ дар кора? Барами мо дар бораи Барселона рафтест. Саволаи ҳамаи шуморо ма дида наметавонам. Штоби саволотона бинем, донат рӯй кунен, саволота данг-данг дар рӯи экран меброяд, ма хонда метавонам. Саволи шумо дар рӯи экран меброяд. Фаҳмидестен? Немало народу приехало поболеть в Мадридский Реал, хотя это было сложно сделать из-за переноса матча. У многих пропали билеты. Но и здесь, на Канарах, достаточно болельщиков Реала. аҷиб гап мезанад. Ака мега силкаша парто. Силкашам даже надорад. Ман чӣ кор кунам ёро? И чуть подтянули. Я думаю, 4-5 минут добавим. Силкаша парто. Силкаш дар описание аст, силкаша парто. ҳамин саволои чиз натием бародаро, ба нигоҳи ман Реал зура ё ки Барселона зура. ҳозир агарам ҷадвали Ла Лигаро нигоҳ кунед, то мефаҳмед ки зура ё хе. Зачем хеле савол додам? Второй раз в этом сезоне пропускаем. Футболка. Ака мегуфти ки травма дорум муқобили Наполи киё омад. Има дар ин бора уже гап задам бародар. Пеш айпода чанг дохтан дар кор нест ё хе. То ӯ вақта хела вақта. Гуфтесам ки то ӯ вақта хела вақта. Пешакӣ чӣ хеле хабар мабар нест ки соз мешавад, ки соз намешавад. Барои ки то Лигаи Чемпионҳо ки моҳи феврал сар мешавад. А якҷо медонем ки соз мешавад, то ӯ вақта ки соз намешавад. То ӯ вақт ҳол мо видео мебарем, 10 та видео мебарем. 8 минут. Откуда взять-то? 8 минут добавка кардам дар Барселона. Ну ладно. Ба фикри ман иншоалло Барселона дар ин бозӣ мебара. Ромео гол мезанад. Ромео лучший игрок мешавад. Агар дига бо серьёзно бигирем, Барселона дар ин бозӣ мебара. Взять матч с Хетафе Ё 3-1 мебара, ё ки 4-1. Барселона. Главное ки Барселона дар якум дақиқа гол сар натиҳад. Мо омӯхтаем ки дар якум дақиқа дар сониҳо уже рекорд, антирекорд шидеста. Дар сониҳои аввал голсартии омӯхта шудагием. Фиг знает, бинед чӣ хел сар метиҳанд дар ман ӯ бозӣ дар Атлетик Билбао дар нав модум, нав чой овард, нав гуфтам тамошо, тапас гол хӯрдам. Кайфи чойхӯриам пари дига. Ба фикр мегӯям кайфи ҳамонам пари. матчи в Реала ман чӣ хел турок, когда да, они не пропускают. ки дар видео мегӯям бародаро, салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Значит Барселона ҳамавақт барои ма беҳтарин дастаи дунё. Барои шумо намедонам, барои ма чӣ бой мета, чӣ бой намета, ҳамавақт ман мегӯям ки Барселона беҳтарин дастаи дунё. Хоҳ бой бита, хоҳ мағлуб шава, хоҳ 8-2 бой бита, лекин Барселона барои ма беҳтарин дастаи дунё. Мега барои чӣ Збер мондае? Збера барои чӣ мемонам бародаро? Барои саволтии. Бисёри одамо доната намефаҳманд, охи аписа набудем. Дар асри 21 зиндагӣ дорем. Мардум уже кайҳон паридестиянд, аммо уже доната намедонем чӣ ай. Хай прямой эфир тез-тез гузарондам дар кора ки штои подписчиков фаҳманд ки што такое донат. Донат як намуди дастгирии канал, як намуди дастгирии блогер барои прямой эфир гузарондан, барои чақчақ кардан. Моро охир бародар вақт ҷудо мекунем, хати шумо чақчақ мекунем. Шумо аки дастгирӣ карда наметонед.
мағози реально рафтам ба мошин тов хурдум, камера кофтум, ду ҷо рафтум, камераошон веб-камераошон буд чида, бо обратно омадам ҷои худум магазин ромад, хайрат веб-камера ёфтум. Ина веб-камераи ништяк, качествои нормали, съёмка кардестай. Иншоалло прямой эфир мегзаронем. Яки дига баъди чиз прямой эфир мегзаронем баъди бозӣ. Пага насиб боша баъд дар бораи бозӣ чахчах мекунем, видео мебарорем, гап мезанем. Вале бозиҳо ки бисёр шад, прямой эфир гузаронда мегирем. Месси қати Роналдо бозишон рӯзи 1 феврал бародаро ёдтон набурем. Рӯзи 29 феврал ба фикр меёз 28 ёригам рӯзи 29 феврал қати Ал-Ҳилол боз дора, рӯзи 1 феврал қати ки қати Ал-Наср. Хуб. Хай ба ҳамаи мардум дестан ки савол надоранд, савол надестиян, ба ҳамаи хотима мебахшем. боқӣ дар амони Аллоҳ одамое ки дастгирӣ ина номша гирифтум. Фарҳод савол додае: салом бародар, байни бозиҳои Барса, Реал кадомаш бисёр бирдагия дар Ла Лига ё Лигаи Чемпионие ки дӯстона? Байни ё Реал Мадрид 3-4 бозӣ бисёр бирдагия, 100 чанд ба чанд хотир надорам, ки 100 намедонам, мумкин 105 ба 102 бошам, хеле да. Ман қашб медонам ки 4-5 та бозӣ бирдагӣ Барселона зиёд дора Эл Класикода. Хай бародаро бошем, панотон ба Худо. Берегите себя гуфти гапо. Боқӣ дар амони Аллоҳ бародаро. То чизои дигара гуфти гапо. То прямои эфири дигара. Бародаро донаткуние ёд бигирӣ, дастгирие ёд бигирӣ, саволтирие ёд бигирӣ. Дар асри 21 зиндагӣ дорем. Худо нигаҳбонтон боша.